Нуриддин Ҳамроқулов бо як голи зебои худ ҳамин гол аз задам ки ҳамин як падар тавонист ки як қаҳрамон месозад. як доди задем ки ай чишмом об омад дарости гап. Футболбозони ҳирфаиро омода мекунад. Руашо бардошт ки ман уже фаҳмидам ки бояд падаҷ мекунам. Падаҷ кард ба онҷо давидам, ҳамин сарамро мондам ки ҳамин голи беҳтаринро задам да. Тими миллии Тоҷикистон дар таърихи футбол як бозе анҷом дод ки дар таърих бо ҳарфҳои зарин сабт мегардад. дар ҳақиқат миллипӯшони тоҷик тавонистанд ки дар сархати расонаҳои хориҷӣ ҳатто расонаҳои аврупо бигарданд ва як бори дигар ба ҷаҳониён муттаҳид будани миллати тоҷикро исбот созанд. бо ин бозие ки дар ҷоми осиё ҳайати мунтахаби тими миллии тоҷикистон бозӣ кард, бори дигар собит шид ки тоҷикон метавонанд як бозии хуб, як футболи хубе дошта бошанд. дӯстони азиз, имрӯз мо бо як бозингаре ҳамсӯҳбат хоҳем шуд ки тавонист мунтахаби тоҷикистонро бо голи задаи худ ба даври якҳаштниҳоии ҷоми осиё бубарад ва ин ҳам бошад дастпарвари дастаи футболи бахш собиқ хатлон аст. Нуриддин Ҳамроқулов бо як голи зебои худ бо дарвозаи тими миллии Лубнон тамоми мардуми тоҷикро шод гардонид. Салом алейкум. Салом алейкум. Сараввал ман изҳори сипосу миннатдории кулли мардуми тоҷик, махсусан ҳайати ҷодии рӯзномаи хатлонро ба шумо мерасонам, чун он голи шумо тавонист ки дубора лабхандро дар масалан мардуми тоҷик ҳувайдо бисозад, тавонист ки муттаҳидии мардуми тоҷикро боз ҳам нишон бидиҳад ба ҷаҳониён. Ман мехостам нафус аз шумо бипурсам ки вақте чӣ ҳодиса шуд, чӣ лаҳза буд он лаҳзае ки голро шумо ба самар расондед, чӣ гуна ҳамон лаҳза сурат гирифт? пешаи бозии Лубнон дар давлати Қатар, пешаи бозии Лубнон дар давлати Қатар ба ҷаноби олӣ мо вохӯрӣ кардем. пеш аз бозӣ бармон гап задан ва яказ бармон гап задан ки хай як мотиватсия шуда бармон, як қувват даровард бармон. хай буровардем бачаҳо ҳама чӣ кардем да маслиҳат кардем ки ҷаноби олӣ ҳаминҷа омадагӣ бояд мо ҳамин бозиро буридан дар кор. хай буромадем бачаҳо ҳама меҳнат кардем, бозиро буридем, дар дигар марҳила буромадем. хай голи задам ки тими миллиро дар як ҳаштфинал буровард. хеле хурсанд шудам да голи задагии худам. чӣ гуна буд вақте ки шумо голро ба самар мерасонед? ҳиссиёту ҳаяҷон вақте нигоҳ мекардед парчам боло аст. вай ҳиссиёт ногуфтанӣ буд да, хеле хурсанд шудам ки бар охирон минутҳо буд да ба голи задагии ман. вай ногуфтанӣ ҳамихе хурсанд шудам ки ҳамаи мардуми тоҷикистонро хурсанд кардам ба голи задагӣ. дар 92 дақиқа буд эҳсони панҷшанбе бар ман пас дод. пеш аз падаҷ кардан як бор мара руашо бардошт ки ман уже фаҳмидам ки бояд падаҷ мекунам. падаҷ кард ба онҷо давидам, ҳамин сарамро мондам ки ҳамин голи беҳтаринро задам да. ҳамин гол аз задам ки ҳамин як доди задем ки ай чишмом об омад дарости гап. дидам ки бачаҳо омада дар болон партофтан худашонро, ҳама хурсанд. хеле одам мара раҳмат гуфт, табрик кард. раҳмат ба оно ки мара табрик кардан, дастгирӣ кардан. вай чизи ногуфтанист да ки ман гол задам, тими миллиро ба 8-1 финалу баровардам. хеле хурсанд шудам. дар кадом хат шумо бозӣ мекардед дар он? дар марказ. бозингари марказӣ аз марказ омада голро ба ҳадаф расондед. дӯстони азиз, бояд ман як чизро қайд кунам ки самрабии тими миллии мунтахаби Тоҷикистон Петр Сегер Нуриддин Ҳамроқуловро аз ҳайати захиравӣ ба бозӣ даровард. вақте ки Нуриддин ба бозӣ ҳамроҳ мешуд, ҳама мухлисон бовар доштанд ки футболбози хатлонӣ ки дар тими миллӣ бозӣ мекунад як дигаргуние месозад ва ҳамин тавр ҳам шуд. тавонист ки бо як голи зебои худ тамоми мардумро шод бигардонад. биёед вобаста ба он мегӯем ки чӣ гуна шуд ки шумо ба футболро овардед? хай майдакӣ машқ мекардам. падари ман тренери худам будан, тренер будам. манро гирифта ба ҳамун стадион бурдан, ҳамун хел машқ кардам. ҳамун футбол ба ҳамун завқ доштам. отам тренер буд, бурдан ҳамунҷа машқ кардем. дар дублёри вахш бозӣ мекардем. остоста ба калоно гирифтам. ҳама хеле остоста рафтем да футбол. хеле мо авлоди мо ҳамаш футболистам. дар бораи бародари худтон суҳбат мекардем ки вақт он ҳам дар тими миллӣ бозӣ мекард. ҳозир ҳоло чӣ кор мекунад?
Ахтам Ҳамрохулов буд, дар тими миллӣ бозӣ мекард. ҳозир вай кас дар давлати Америка аст. Дар онҷо кор мекунад. Футболро тамом карда, дар онҷо рафта кор кардааст. дар бораи футболи тоҷик чӣ гуфтани ҳамчун як футболбоз замоное ки аз замонҳои пеш ки мо медонем ба то ба имрӯз шарту шароит барои як футболбоз чӣ гуна аст? Футбол ҳозир хеле пешрафтагӣ. Раҳмат ба президенти федератсияи футбол ки Рустам Эмомалиев. Футбол хеле шароитҳои хуб, полиҳои хуб, хеле мисол бо гап задем дар стадионҳо ҳама чӣ мезананд, прожектор мезананд ки шаб гузарада бозиҳо ки ами барои футболистҳо ҳама шароитҳо оварда истанд ки ами тими миллӣ соз шавад дар Осиё баромади хуб кунад. бинед ки мо наметавонистем дар бозие ки бо дастаи охирон ки бозӣ кардем Урдун мо ғолиб бародем, ҳарчанд ки бозингарони як бозии хеле хуб нишон доданд. моментҳо доштем, бозӣ ба моментҳое доштем ки хай гол нашуд, насиб набудааст. Хай камтар қувват мо нарасида бозида, қуввае ки ами ҷисмонӣ нарасида, қувват аямун сабаб боиде набоша. Бозии мо як хел шуд, ба Урдун як хел бозӣ рафта, як голи задан ки ҳамунам автогол шуд ва ё бозиро буридан. мо ами ду бозия дар ҳамун ҷоми Осиё бой додем, дар Қатару дар Урдун, ҳарду ҷози финал баромаданд. Финалу ҷоми Осиё бозӣ мекунанд. ду дастаи пурқудрати Осиё буданд. Бачаҳо чӣ хел буданд? Дилшикаста набуданд? Аз бозӣ ака дилшикаста набудем. Охирон бозӣ бой додем, хай дилшиҳама уже зиқ шудему. Хай мо хеле бозии зур нишон додем ки то ҳаштякфиналӣ рафтем да мо. Ай гурӯҳ буромадем, Дубая ба бозии пеналти шапак биридем, ама хе ба Урдун ғалтидем. аз ин чанд дастае ки шумо бозӣ кардед, масалан Аморати Муттаҳидаи Араб буд, Лубнон буд, Қатар буд ва кадом даста барои шумо мушкилтар буд бозӣ кардан? Дубай барамон мушкил буд. Хеле бар охирон минутҳо гол сар додем. ҳам психологически камтарак мо шикастем. Дақиқаҳои охирон бурда бо бачаҳо ҳама маслиҳат кардем. Як чизи баъди як охирон минут баъд бозӣ буд чиз, тренерҳо қатъи ҳама маслиҳат кардем ки бояд буромада бозӣ кардан. Дар мухлисҳо хеле бисёр омадагӣ буданд дар давлати Қатар, моро хеле дастгирӣ кардан. Раҳмат бар онҳо. биё як лаҳза мо бармегардем ба он вақте ки шумо дар дастаи бахш Хатлон бозира бахш бозӣ мекардем. унҷо чӣ гуна буд бозӣ? Хатлон дастаи хеле хуб аст, мактаби хеле хуб аст. Бозингарои тайёр мекунанд ки бар тими миллӣ бозӣ мекунанд. Мактабаш хеле хуб аст. Хатлон хай соли гузашта на он қадар натиҷаи хуб шуд ва бар лигаи якум ғалтиданд. ҳамин сол ҳама чия соз карда бо висши лига бо бармегарданд. ҳозир Нуруддин дар ҳайати кадом тим бозӣ мекунад? ҳунарнамоӣ мекунад? оли маълум нест дар кадом тим. Оли маълум нест. Пеш дар кадом тим бозӣ мекардед? Дар Регарта аст. шумо аз Хатлон кай ба онҷо шартнома шумо ҳамкунӣ бастед? як сол шуда. Як сол мешавад. фарқи масалан аз як ҷо ба як ҷои дигар масалан ҳамкорӣ кардан, гузаштан фарқ аст бозии дастаҳо барои такмил додани як футболбоз? но он қадару ҳам футболбоз дар дигар дастаҳо ҳам рафта бозӣ кардан метавонад да. хеле ягон чизи чӣ намешавад да. бай ман як чизи нозуктаритӣ мехоҳам пурсам. барои як нафар футболбоз шудан бояд чӣ чизҳоро дошта бошад? чӣ бояд кунад? дар ҳамин машқ кардан дар кор, тамрини хуб, якум бошад дисциплина дошта дар кор да. дисциплина ки ҳами қоидаи футбол айда. ҳамин дисциплина, тамрин, осос ҳами тренерҳо чизе мекунанд ҳамуна гӯш кардан дар кор. ҳами школа я мактаби хуб гузашта баъд ососа футболбози беҳтарин мешавад. нақшаҳо дар оянда чӣ аст? нақшаҳое ки мо дорем дар пеш, ҳами дар адборишин бозӣ дорем дар ҷоми ҷаҳон баромадан ба тими миллӣ. то бола ҳамин кор кардаед? бале. дар 22 март дар давлати Саудитская Арабия бозӣ дорем. бозии адборишини чемпион мира. аз мухлисҳо чӣ мехоҳед? аз ин мард нафарое ки мухлисҳо омада моро дастгирӣ кардан дар кор. мо ҳам мухлисҳоро
خیلی خرسند میکنیم بر بازی تیم ملی که اومده دستگیری کنن. ما قوی چی میگیریم که برای مخلصا اومده ما دستگیری کرده ما برو اومده برای مخلصا بازی میکنیم که خرسند کنیم. بینندگان عزیز من باید یک چیزی رو قید کنم که چون که نوردین همراهقلوب فوتبال بازی ناموری که امروز در سر صروفه هر وقتی که از فوتبال سخن میکنیم حتما نام این کس یاد زبان میشود چون توانست یک بازی خوب یک هنرنمایی خوب کنه و این را گفتنی هستم که ختلان یک ولایتی هست یک موضعی هست که فوتبال بازان حرفه‌ای را آماده میکنه. یک مکتب خوبی آماده سازی فوتبال بازان هم هست به فکرم. و من این لحظه اظهار سپاس و مینه‌داری خود را به نوردین همراهقلوب میرسانم چون وقت جدا کردن از تمرین ها مثلا وقت جدا کردن از دوشنبه اومدن و در هم صحبت ما شدن تا اینکه یک لحظه همون احساسات همون اموشنی که در بازی داشتن بهر ما و شما برسونن و بگویند که برای پرافشانی پرچم دولت تلاش میکنن مبارزه میبرن و پیش میروند. دوستان عزیز این بود یک صحبت کوتاه اطراف بازی تیم ملی یک بازیگر ختلانی که در تیم ملی تاجیکستان بازی میکند نوردین همراهقلوب و یک لحظه بسیار جالب بود به فکر شخصی من که پیشکش شما گردوندیم. خیر تا دیدارهای نوبتی با ما بمانید با شعار تاجیکستان به پیش. تاجیکستان به پیش.